مخوم رامده خونه بینم روی خرسنده مخوم که بخنده سینم مالیست باشه بنده مخوم که داد نزنم بفهمم از پارو سلوف مخوم که ببخشم فهمیده که کردم نزلو انتظاری یک سمایلی که خنده بینم دا وایبر یک گل سمایلیک میخنده و یکم تشای وای نیست مخوم که حس کنم ما یک کس ما یک نفر مخوم یک خیلی بینم و بکشم یک نفر. салом алайкум тамошобинони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Taj Life. Дар яке аз барномаҳои пештараамон ман барои шумо дар бораи як телефони ғайриоддӣ суҳбат кардем ки он аз об наметарсид ва телефони пурқувват буд ва ман барои шумо тавсия дода будам ки ин телефонро харед чунки яке аз телефонҳои пурқувват мебошад ва имрӯз бошад дар бораи маркаи хурдтари ана ҳамин телефон суҳбат мекунем. Samsung Galaxy A3 соли 2017. чӣ хеле ки ҳамаи шумо аллакай медонед экрани телефонҳои Samsung ҳамааш AMOLED ҳастанд ва ин телефон низ экранаш AMOLED буда ва диагонали экрани ин телефон 4,7 дюйм аст. аз соли аввали баромаданаш нархи ин телефон тақрибан 18 ё ин ки 19 ҳазор буд ва айни ҳол бошад мо ин телефонро метавонем аз мағозаҳои интернетӣ бо нархи 14 000 рубл бинандагони азиз ин телефонро харидан метавонем. Телефон бениҳоят пурқувват аст. чӣ хеле ки дар бораи Samsung Galaxy A5 гуфта будем ин телефонҳо аз об наметарсанд. яъне мо ин телефонро метавонем пурра ба дохили об партоем ва бо ӯ ҳеҷ чиз намешавад. яъне ин ягона асоби несте ки ҳамин телефонҳо доранд ва дигараш он аст ки телефон пурра аз Gorilla Glass 5 сохта шудааст, яъне шишаҳои пеш ва қафои ин телефон аз Gorilla Glass 5 сохта шудаанд ки пурқувват ҳастанд. ин ҳам нишонаи онро дорад ки телефон ба мо бениҳоят хизмат мекунад муддати дуру дароз. чизе аз ҳама муҳим барои бисёриҳо он аст ки масалан телефон мехоҳанд ки аз металл бошад, яъне телефон пурра аз металл иборат бошад ва қисми пешаш танҳо шиша бошад тамом ва дар ин телефон бошад аз ду тарафаш шиша аст ва корпуси асосии телефон бошад аз металл иборат аст. ягона минусе ки ҳамин телефон дорад ана ҳамин аст ки яъне пурра аз металл иборат нест ва аз ду тарафаш шиша аст ва вақте ки мо онро агар рафтонем ё ин ки ба пеш ё ин ки ба қафо фарқ надорад як тараф не як тарафаш ҳатман мешиканад. чиз кори кардагид буд. яъне оҳан бошад агар масалан дар зимистон дастатон хунук мехӯрад аммо шиша бошад на он қадар дар кисаатон ҳам мемонед форам аст чунки ба таври форам сохтаанд ин шишаи қафои ин телефонро. биёед қисми берунии телефонро мо як бор аз назар мегузорем. дар қисми пешаш экран AMOLED экран ва диагонали экран бошад 4,7 дюйм. ин на он қадар калон ва на он қадар хурд аст. iPhone 5 масалан чӣ хеле ки ҳамаи мо одат кардем экранаш 4 дюйм аст ва дар ин телефон бошад 4,7 дюйм. худатон хулоса бароред ки то кадом дараҷа барои шумо ин телефон удобна мешавад ҳангоми истифода бурдан. дар қисми пешаш суратгирак динамик барои суҳбат кардан ва тугмача қарор дорад ва дар дохили ин тугмача бошад сканер отпечатки пальси гузоштаанд. дар Samsung A3 2016 аз A5 2016 фарқияташон дар ҳамон буд ки дар A3 отпечатки пальси нагузоштагӣ буданд, аммо дар A3 2017 онҳо дар қисми пеши телефон отпечатки пальси гузоштанд ки ин бениҳоят моро шод мегардонад чунки нархи ин телефон на он қадар қимат аст ва аз тарафи Samsung аз ширкати Samsung баромадааст ва боз отпечатки палис дорад. ба фикри ман бениҳоят имконияти хуб барои онҳое ки телефонҳои пурқуввату на он қадар калон мехоҳанд истифода бурдан. дар қисми чапи телефон тугмачаҳо барои баланду паст кардани овози телефон, дар қисми болояш бошад слот барои гирифтани сим-карта, флеш-карта гузошта шудааст. яъне ин телефон ҷои сим-карта гузориаш гибридни аст. мо дар он метавонем ҳам ду сим-карта монем ё ин ки ба ҷои яке аз сим-картаҳо, яъне ба ҷои сим-картаи дуюм мо метавонем ки ба дохили ин флеш-карта гузорем, ё ин ки ду сим-карта ё ин ки як сим-карта ва як флеш-карта. дар қисми рости телефон тугмача барои хомӯш кардан ё ин ки даргирондани телефон қарор дорад ва динамик барои гӯш кардани ягон мусиқӣ ё ин ки ба шумо занг мезананд шумо онро мефаҳмед. вақте ки мо ягон кино тамошо мекунем ё ин ки бозӣ мекунем мо динамикро намеҷиқем чунки дар бисёри телефонҳо калонкаҳояшон дар қисми поён ё ин ки қафояшон гузошта шудаанд ва дар ин телефон бошад ҳамон калонкаро дар қисми болояш гузоштаанд ки бениҳоят як чӣ хел гӯям ба ман писанд омад. аз ҳамин сабаб шояд ба шумо ҳам писанд ояд вақте ки ин телефонро истифода бурдан мегиред. дар қисми поёнаш бошад USB Type-C, яъне микро USB неви USB Type-C, яъне USB-ҳое ки нав баромадаанд ва дар телефонҳои оянда ҳама ширкатҳои пурқувват кӯшиш карда истодаанд ки ба ҳамин хел USB бигузаранд. чизҳое ки мо масалан аз компютер, аз ноутбук ба ин телефон мепартоем бениҳоят тезтар мегузарад нисбати микро USB-ҳое ки дар телефонҳои оддӣ ҳастанд. биёед дар бораи характеристикаи ин телефон бо шумо суҳбат мекунем.
вақте ки мо ин телефонро мехарем аз мағоза, дар дохили ин телефон Android 6.01 гузошта шудааст, яъне бо Android 6 кор мекунад ва наздикӣ ба ҳамин телефон Android 7 обновление баромад ки мо онро метавонем то Android 7 обновид кунем. аз он сабабе ки ин телефон нав аст, телефони 2017 аст. ҳар як обновлениҳое ки баромадан мегиранд, ҳар як Android-ҳое ки баромадан мегиранд, дар ин телефон низ баромадан мегирад. дар бораи экранаш аллакай гуфтем ки 4.7 дюйм ва разрешение экрани ин бошад 1280 ба 720 пиксел аст ки яъне HD экран аст ки ба фикри ман ин ҳам хуб аст. яъне мо навор тамошо мекунем дар экрани ин телефон бениҳоят форам аст барои мо, ё ин ки ягон сурат тамошо мекунем, ё ин ки дар интернет мешинем бо HD экран бениҳоят хубтар аст нисбати оне ки масалан HD камтар бошад. шумо агар IPS экранро бинед ки аз HD паёнтар бошад, масалан 1280 ба 720 не 640 ба 480 пиксел бошад, шумо дар он ҳолат сразу мефаҳмед ки масалан экрани HD бениҳоят хубтар аст. оперативная памяти телефон 2 гигабайт аст ва хотираи аслии телефон бошад 16 гигабайт. яъне ин нишонаи он аст ки телефон зуд кор мекунад ва телефон бошад ҳангоми корҳои ҳамарӯзаи мо дар интернет шиштан, дар ВКонтакте шиштан, дар Инстаграм шиштан, ё ин ки дар Одноклассники шиштан, ин телефон намечаспад ва пурра азодаи ҳама корҳо мебарояд. дар бораи заряди телефон, соҳиби ҳамин телефонро мо пурсидем ки зарядаш ба шумо писанд омад, яъне чӣ қадар шумо ба ин телефон баҳо медиҳад нисбати оне ки ҳамин телефонро истифода бурдед, дар давоми як рӯз чӣ қадар заряд мебарад. ба мо посух омад ки тенҷи бадай ба худо, телефон бениҳоят хуб мебарад зарядаш, чунки ёмкусти аккумулятори ин телефон 2350 миллиампер дар як соат аст. яъне 2350 ба фикри ман нисбати HD экран ва 4.7 дюйм аккумулятораш ҳам хуб аст ва телефон низ дар давоми як рӯз ба шумо пурра, вақте ки ҳатто дар интернет ҳам шинед, ҳатто бо он занг занед ва чӣ коре ки намекунед, дар давоми як рӯз барои шумо пурра мерасад. телефон 4G дорад, LTE дорад ва ҳангоми бо он масалан бо тавассути сим-карта ба интернет ворид шудан телефон бениҳоят хуб кор мекунад. акнун мегузарем ба қисми асосияш, яъне ба камераи ана ҳамин телефон. камераи телефон 13 мегапиксел аст ва автофокус дорад. яъне мо вақте ки одамро гузошта сурат мегирем, ба таври автоматик ин телефон одамро ёфта ҷудо карда сурат мегирад. дар бораи диафрагма, яъне чӣ гуна сурат мегирад дар торикӣ. диафрагмаи ин телефон 1.9 аст, яъне на он қадар паст ва на он қадар баланд. агар аз ҷиҳати профессионалӣ нигоҳ кунем 1.9 ин бениҳоят хуб аст, чунки дар торикӣ вақте ки мо бо ин телефон сурат мегирем бениҳоят суратҳои хушрӯ, зебо ва бо качествои баланд ба мо гирифта медиҳад. шумо ҳоло худатон дар ин навор бубинед ки ин телефон чӣ гуна акс мегирад ва худатон баҳо бидиҳед. хеле ки шумо худатон шоҳид гаштед, бинандагони азиз, телефон арзанда баромад ва ман барои шумо мегӯям ки агар шумо телефонҳои пурқувват аз ширкати Samsung-ро дӯст дошта бошед ва бо нархи на он қадар қимат шумо агар телефон харидани бошед, пас телефон Samsung Galaxy A3-ро ман барои шумо тавсия медиҳам. бениҳоят телефонҳои хуб ҳастанд. бинандагони азиз, агар шумо хоҳед ки мо ин телефонро Samsung Galaxy A3 ва A5 соли 2017-ро бо ҳамдигараш муқоиса кунем ва кадоме аз онҳо зур мебарояд барои шумо бифаҳмонем, пас лайк монед дар комментариё бинависед ки ин чиз ба шумо лозим ҳаст ё не. бо шумо будам ман, Матин Муҳиддинов. хайр.